рӯзатро сиёҳ мекунам, фаҳмидӣ мана? моҳпайкарро зиёд дӯст медорам. Лозим шавад ҷонамро фидояш месозам. Агар бо ман рафту омад кунед, ин кӣ? Ин аҷина аз куҷо пайдо шуд? духтарои ҳозира ба мисли инкубатор шаб меоянду паго тухм мебароранд. шумо марди занкалонро дӯст медоред? муборак шавад, фаҳмидем ки шавҳар кардӣ. мард агар занкалон бошад, ӯро мард эътироф мекунед? медонед, шояд шавҳар кунам баъди 10 сол. гулбибиро рақиби шумо мегӯянд, ин рост аст? Не. салом ва боз ҳамсалом. Инак боз бо шумо ҳастам, Рустам Азимӣ, дар барномаи рӯбарӯ бо моҳпайкар Ёрова. пеш аз ҳама шуморо хушомадед мегӯем. саломат бошед. шарти бозии мо аз дигар барномаҳо фарқ мекунанд. агар ки суоле ки писанди дили шумо аст, шумо ҳақ доред ки дар назди тамошобини мо онро қироат намуда ҷавоб диҳед. суоле ки ба иззати нафси шумо мерасад, шумо метавонед онро бо оташфишонак дар як лаҳза оташ занед. ин сир танҳо байни худи шумо ва ман мемонад. розӣ ҳастед? байни тамошобин не? тамошобин аз ин чиз бехабар мемонад. бошад, розӣ ҳастам. шурӯъ мекунем барномаро. тамошобинони азиз, мутаваҷҷеҳ бошед. Хоб, ман бояд интихоб кунам, аз қутӣ ё аз лифофа? кадомаш ба шумо писанд? хоб, биёед аз лифофа сар кунем, чунки дар лифофа бисёр чизҳои ҷолиба мешавад. ҳатто пул. ҳатто пул. хоб, дар филми қасри ғам бераҳмие ки нисбати келин мекунед, хашми тамошобинонро бедор кардааст. дар хона ҳам хуштомани золим ҳастед? дар хона хуштомани золим нестам. ва медонед, келин дорам, худоро шукр, наберача дорам ва келинам аз ман розӣ аст. агар бовар накунед, аз худаш пурсон шавед. росташро гӯед? ман росташро мегӯям. ман одати дурӯғ гуфтан ана ҳамон надорам. филме ки шумо ном гирифтед, ман тамошо кардам. чӣ хеле шумо дар он ҷо келинро неш мезанед, тундгапӣ мекунед, меранҷонед, нахуд ки келини хонадони худро ҳамихел. не, медонед Рустамҷон, ин нақш аст, ин образ аст. ин ман ки ҳунарпеша ҳастам, ҳунарманд ҳастам, пеш аз ҳама дар театр ва синемо нақш меофарам. ин ҳам як нақше аст. чӣ фаҳмонам ба шумо? яъне барои худам ман як хулосае баровардам ки ҳар як келине ки, ҳар як духтари ҷавоне ки ба дигар хона ворид мешавад, ӯ аллакай духтари ҳамон хонадон мешавад. бегона не, балки албатта вайро ҳамчун духтари худ бояд қабул кунӣ ва дар хонаи падару модар ӯ меҳмон аст. албатта. ва ман шукр мекунам, келини ман хеле духтаре ки бо тамкин аст, оромтабиат аст, меҳрубон аст. ва ман ки субҳи содиқ кор мебароям, нисфи шаб хона меоям, вақти ҷанг кардан ҳам надорам. аз ин бармеояд ки моҳпайкар дар хона беҳад хуштомани хуб аст. таъриф намекунам, вале ҳамин хилос. мегузарем ба суоли дуюм. акнун аз қутӣ гирем. албатта. чӣ суолҳо дар ин ҷо ниҳон бошанд? ман боварӣ дорам ки шумо ба ҳар як суол ҷавоб медиҳед. театр ба шумо чӣ дод ва чиро аз моҳпайкар гирифт? театр ба ман бисёр чиёро дод. яъне медонед, театр ба ман пеш аз ҳама зиндагии аҷибе дод, зиндагии рангоранг дод. театр ба ман оне дод ки аз он театр маро шинохтан ҳамчун ҳунарпеша. чиро гирифт? не, худо ба ҳазорон бор шукр мегӯям ки то ҳол ҳеҷ чизро нагирифтааст. то ҳол ҳеҷ чизро нагирифтааст ва фикр мекунам, чӣ гунае ки муносибат кардӣ нисбати касби худ, ҳамон гуна ту баъд яъне амалашро, дардашро, шояд ҳамон меҳрашро бинӣ. ана ҳамон ашкҳое ки шумо дар саҳнаи театр ба тамошобин нишон медиҳед, ашкҳои сохтанд? не, Рустамҷон, ман 100% бо боварӣ комил гуфта метавонам, ман аслан сохтакориро худам дӯст намедорам ва ашкҳои сохта ҳам резонда наметавонам. интихоби суолҳо, бале, интихоби суолҳо аз шумо? ин суолҳои шумо ба фикрам хеле зиёд ҳастанд. ман безобита шуда истодам ки чаро ман яктоашро намехонам. имрӯзҳо аксари занҳои калонсоли машҳур кӯшиш мекунанд ки аз Сурайё Қосимова ақиб намонда шавҳари ҷавон кунанд. медонам ки моҳпайкар ҳам дар байни ҷавонон харидорони зиёд дорад. чаро то имрӯз танҳоед?
ин саволро шумо навиштед? Не ин суоло ҳам аз ҷониби анамон нафароне ки эълони шуморо тариқи инстаграмаи Меҳробро дида буданд ва мо аз онҳо гирифта рӯбарӯ кард. Ман барои Апаи Сурайё дар ҳақиқат хеле хушҳолам ки он кас зиндагии оилавӣ барпо кардан. Медонед ҳазрати пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам зани он кас чанд солҳо аз мо калон буданд. Дуруст. ҳаминтавр не? Албатта. Ва инқадар меҳру муҳаббат, инқадар зиёд омӯхт, яъне аз он оилааш. Ва оне ки Сурайё Қосимова шавҳар кард, ман хурсандам аз ин. Туи муфаккару кай мехӯред? Зиндагии ҳар як шахс ин зиндагии ӯ аст. Ман аслан дӯст намедорам вақте ки ба зиндагии ман кордор мешаванд ва ман ба зиндагии касе кор надорам. хушбахтӣ, хурсандӣ, хушҳолӣ новобаста аз сину сол, бузург аст, хурд аст, ман ба ин ҳам эътибор намедиҳам. Шояд шавҳар кунам баъди 10 сол. Оҳо. Ё баъди 5 сол. Харидорон кам нестанд? Не, харидорон зиёд ҳастанд, вале медонед ман доимо агар мард ба мисли ман мафкураш аз ман баландтар бошад, яъне сатҳи зиндагиаш аз ман баландтар бошад, ҳурмату эҳтиром, дӯст, меҳрубон, яъне ба самимият ман бовар дорам. Албатта. На ба муносибатҳои қалбакӣ. Бисёри ҷавонҳо мехоҳанд барои чӣ бо занҳои машҳур шинос шаванд? Чун ӯ машҳур аст. ҳаминтавр не? ӯ зан машҳур аст. Ман ки ӯро гирифтам, ман дар бари ӯ ман низ машҳур мешавам, дар бораи ман ҳам низ менависанд. Ҳана ҳамин гуна фикру ақидаҳо аст. Ман инро медонам. ҳолатое мешавад ки ба шумо смсҳои ошиқона мефиристад? Албатта. Аз ин хандаатон меояд ё ғамгин мегардад? Не, медонед, вақте ки ба ман менависанд, албатта ки ман саломи ҳар як мухлиси худро, ҳар як ошиқи худро саломашро алек мегирам. Не, кам нестанд, худо ба шукр. Аммо як чизое ҳаст ки як мегӯянд этика, яъне як субординатсия, як муносибате ҳаст ки ман нисбати он бачаҳо ягон фикру ақидае надорам. Яъне ман самимона саломи онҳоро алек мегирам. Дуруст аст. Ва дар фикри он нестам ки яъне он ҷавон аст. Хуб, дигар гуфтан намехоҳам. Ба фикрам ҳамашро фаҳмидед. Мегузарем ба суоли дигар. Акнун як қутиро шумо кушоед кани. Розӣ ҳастед? Розӣ ҳастам, кушоед. Агар ба иззати нафси шумо расида монаду ман хона? фикр мекунам намерасад. Оҳо. ин бениҳоят коғазаш бузургу. Саволаш ягарак. дар ин ҷо навишта шуда Гулбибиро рақиби шумо мегӯянд. Ин рост аст? Ҳатто борҳо ҷангу ҷанҷол низ кардаед. Оҳ худо, баръакс мо бо Гулбиби. Мухлис аз театри ҷавонон. баръакс мо бо Гулбиби бениҳоят дӯстони қарин ҳастем. Чанд сари сол бо ҳам ҳамкорӣ дорем, дар як театр кор мекунем. Гулбиби ҳамчун ҳунарпеша, ҳамчун шахс бениҳоят як зани, медонед, як зани аҷиб аст. Бениҳоят дӯсташ медорам ва ҳеҷ вақт ҳеҷ гоҳ мо рақиб ҳам набудем. Чун нақшҳои Гулбиби, прототипи Гулбиби дигар аст. Аз шумо дигар? Аз ман дигар. мо дар ягон намоиш рақобат ҳам надоштем. мо вақте ки бо ҳам вомехӯрем, меҳру муҳаббати мо нисбати ҳамдигар зиёд аст. ва ман Гулбибиро бениҳоят дӯст медорам, чун як шахсе аст ки агар як проблемае дошта бошӣ, яъне мешавад дар ҳаёт, проблемае мешавад, зан ки занам ҳатман кӯмак мекунад, ҳатман дасти ёрӣ дароз мекунад. ҳамеша дар бари шумо ҳаст. Бале. Апаи Гулбибӣ агар моро тамошо карда истодаед, исботашро ҳатман аз шумо хоҳем пурсид. Мегузарем ба интихоби суолҳо. хоб инқадар саволотон зиёд. албатта мухлисони шумо ҳам зиёд ҳастанд. саволи аҷиб, дер интизор ба фикрам. Моҳпайкар ва Хуршед Сатторофро ҳамеша якҷоя мебинем. Дуруст аст? Росташро гӯед, шумо бо Хуршед чӣ муносибат доред? ана ин муносибат чӣ муносибат бошад? Бо ман фикр кардам маҳрамона. Не, маҳрамона не, чун вақте ки дар оила теҷе як мақолае буд ки Моҳпайкар ёро бо Хуршед Сатторов ҳатто дасти ба даст буданд. вай фотошоп буд, албатта ин маълум буд. Ва
туй доранд дар як сарой савол бо омадагӣ аст. Яъне бубинед як чӣ гуфтанӣ ҳастам, вақте ки мардуми мо болои мақоларо мехонанд, дурунашро варақ намегардонанд. Яъне чӣ гап аст? Яъне аввал савола намебинанд. вақте ки ин мақола баромад, ин гӯем пиар ход буд ва ин кор шуд ва овоза шуд дар тамоми Тоҷикистон, ҳатто хориҷа ба ман зангҳои зиёд омад, ба ман паёмакҳои зиёд омад, ин магар рост аст, ин магар рост аст. гуфтам не, мо бо ӯ дӯсти қаринем. яъне бубинед, мегӯянд дар байни марду зан дӯстӣ нест. ҳаст. ман Хуршедро бо Хуршед аҷиб мо шинос шудем. вақте ки 3 сол пеш ман рафтам, гуфтам ба худ як палтои зимистонаи миллӣ фармоиш диҳам. ҳамон гуна мо шинос шудем. аввал Хуршед маро бо як медонед нигоҳ рӯҳияи на он қадар хуб пешвоз гирифт, чунки аз филмҳои ман фақат медид ки ман як зани бад ҳастам, яъне сахтгир ҳастам. ва вақте ки мо бо Хуршед вохӯрдем, суҳбат кардем, суҳбатҳои аҷибе пайдо шуд ва ҳамин гуна дӯстии мо сар шуд, оғоз шуд. ва ман ба хонаи Хуршед чандин боро рафтагӣ ҳастам, занашро медонам, фарзандакҳои бениҳоят зебо дорад, зани бениҳоят хушгил дорад, бо ҳурмату бо эҳтиром. хонаи Хуршед доимо пур аз меҳмон аст ва вай дӯстоне дорад ки доимо дар ҳар як шабнишинӣ ҳамон дӯстонаш ҳастанд. якеаш ман. бале, ман дӯсташ ҳастам. аз ин зиёд не. ман метавонам бо Хуршед шинам дар бораи медонӣ намоиш суҳбат кунам, дар бораи он либосое ки ӯ медӯзад, тароҳӣ мекунад. ман метавонам дарди диламро ба ӯ гӯям, як проблемаи худро ба ӯ гӯям. яъне ин аст дӯстӣ. дӯстӣ на ин ки дар хурсандӣ, балки дар ҳамон ғаму ғусам дар паҳлӯят аст. ана инро дӯст мегӯянд. бисёриҳо ҳамин гумона доранд ки ману Хуршед чӣ муносибате дорем. не, мо муносибатҳои марду занӣ надорем, мо дӯст ҳастем. ан зангҳое ки аз хориҷа аз Тоҷикистон меомаданд, бо чӣ суолҳо шуморо табрик мекарданд? медонед, бисёр вақто мегӯям муборак шавад, фаҳмидем ки шавҳар кардӣ. як хелошо менависад, агар медонистам ки ту шавҳар карданӣ ҳасти, худам мегирифтам. яъне домодҳо бисёр рашку то, бале, ҳамин ман худам дар ҳайрат мондам ки инқадар ман инқадар дӯстдорони зиёде доштам, ман дарак надоштам. вале ҳама инро ман рад кардам албатта. ва то ҳол гоҳ-гоҳе мешаванд ки аз хориҷаам занг зада буданд, гуфтанд ки муҳпайкар, мо фаҳмидем ки шумо тӯй кардед, муборак шавад. гуфтам не, ин иштибоҳ аст. ин як пиарходи, гуфтам, рӯзноманигоро буд. ман хурсанд аз он ҳастам ки имрӯз муҳпайкарбону бо настроение хуб суолҳои моро ҷавоб доданд. ва ягон суол ҳоли оташ назадааст. оташ нахӯрд. интихоб кунед. не, ако шумо интихоб кунед. дар ин ҷо чӣ гуфта шуда бошад? ман метарсам ки бисёр суолҳои вазнин дар ман меафтад. хонам зид нестед? не. ҳар нафар шаҳди ошиқиро чашидааст. ва агар касе гӯяд ки ман ошиқ нашудаам, одам нест ё аз ин олам нест. росташро гӯед. бо ишқи аввалатон кай ва дар куҷо вохӯрда будед? ишқи аввали ман дар шаҳри Москав буд. ин чанд сол пеш. тоҷик буд миллаташ ё ки урус? хуб шарт нест, тоҷик, урус, асос инсон буданаш. ва баъдан издивоҷ кардем, баъдан тӯй кардем, баъдан худо дар хориҷа берун аз Душанбе, Тоҷикистон. баъдан соҳиби 2 писар шудам ва ҳамин гуна шуд ки намедонам мешавад, яъне аз ҳам ҷудо шудем. аз ҳам ҷудо шудем, чун ӯ намехост дар ин ҷо зиндагӣ кунад, ман намехостам дар он ҷо зиндагӣ кунам. ва рашкҳои бисёр пайдо шуд. ман одаме ҳастам ки ман рашкро аслан намебардорам. чанд муддат дар он ҷо монда будед? дар он ҷо агар хато накунам як 3-4 сол будам. ва пас он хуб ҳамин гунае шуд ки аз ҳамдигар канда шудем. бисёр корое буд ки ӯ нисбати гӯем ман хиёнат кард. на хиёнате ки бо зан,
агар бо зан мекард мебахшидамаш. Хиёнат ба оне ки аз хона мондам, аз мошинам мондам, фурӯхтам ҳамаашро рӯи хотири он ки ӯро паси панҷара накунам. баъдан тамом аз ҳам ҷудо шудем, ман бахшидамаш. Дигар зориву илтиҷо накард? Не, хай зориву илтиҷо албатта ки кард, аммо нобахшиданӣ буд. Он давру он замон, он корое ки он карда буд нобахшиданӣ буд. барои ҳавай ман баъд аз ӯ дигар на ошиқ шудагӣ ҳастам, на боварӣ дорам ба ошиқӣ. мегӯянд ки ишқи аввал ҳеҷ гоҳ фаромӯш намешавад. имрӯз мебинам ки фаромӯш кардам. шумо мегӯед фаромӯш кардам? фаромӯш кардам, бале. Рост мегӯед? рост мегӯям. рост мегӯям. Ки интихоб кунӣ. бё қутия гирем кани. ин холиё? саволи аҷиб. мард агар занкалон бошад, ӯро мард эътироф мекунед? Оҳо. медонед, вақте ин суола зан ҷавоб медиҳад, ман як кайфият мебардорам. рустамҷон, ман гуфтанӣ ҳастам ки аслан занкалон шояд ина мардо худашон баровардан. ту гапи занатро мегирӣ, ту занкалон ҳастӣ. ин нодуруст аст. мард ҳурмату эҳтироми худро ба ҷо меорад нисбати занаш. ман фикр мекунам ки ин вақте ки зан занг мезанад, як фармоише медиҳад, ин занкалон будан нест. ин ҳурмату эҳтиром аст, чун он зан модари фарзандои ту аст. шумо марди занкалонро дӯст медоред? не. ба хотире ки агар вай бениҳоят занкалон бошад. чиқад ҷавоби аҷиб буда. хуб, давомаш ба мерем. интихоб мекунем. аз шумо аз ман? аз шумо. анин қутичаро гирифтем. бо хоҳиши муҳбайкар ман ин суолро ҳатман мехонам ва ин ягона гуфта мемонам ки ягона ҳунармандест ки ба ҳамаи суолҳо ба қавли открито ответ дода истодааст. биёед мегзарем ба суоли ҳаштум. се ҳодисаи аҷиберо ки то ба имрӯз аз ёдатон намеравад нақл кунед. фарқ надорад ки ин ҳодисаҳо хандаоваранд ё гирьяовар. аллакай як ҳодисаашро нақл кардам. ду ҳодисаи дигарашро мехоҳем донем. ду ҳодисаи дигар. ман аслан медонед хеле ҳодисаҳои хандаовар кам ҳаст дар ҳаёти ман, бисёртар ҳодисаҳои ғамгин ва ҳодисаҳое ҳаст ки вақте ки ба наздикӣ як воқеае шуда буд, як ҳафта пеш, як ду бачаки мактабхон, номи якташ хушнуд, номи якташ мунис. ҳатто номашон дар ёдам номашон дар ёдам ҳаст. уно вақте ки ман аз кор мебаромадам, уно яке ҳардашон давида омадан назди ман, гуфтанд бо забони русӣ: мо шумоя дӯст медорем, мо мухлисои шумо ҳастем, ба оғӯшу ба меҳру муҳаббат. ман аз самимона оғӯш кардам, гуфтам ман бисёр хушҳолам аз ин меҳру муҳаббати шумо, чӣ кор кунам барои шумо, шумо кай намоиш доред ки мо биёем? ман гуфтам хуб, пас фардо мо намоиш дорем, ҳатман биёед. ва бовар мекунед, он ду кӯдак ба як намоиши бузург омаданд. ҳар рӯз меомаданд то намоиша, ҳар рӯз меомаданд ҳамин барои як дидорбинии ман. мо мехоҳем шумоя бинем, мо мехоҳем шумоя бинем. хуб, ман даъват мекардам, ба утоқи кореам бо онҳо суҳбат мекардам, оиди дарсҳояшон мепурсидам. баъд вақте ки рӯзи намоиш сар шуд ва дар он ҷо дар хатми намоиш, яъне вақте ки анҷоми намоиш, дар намоиши мо ду донишҷӯӣ ки нав донишкадаи санъатро хатм кардагӣ буданд, аз ин баршиштагӣ буданд ва ҳамкурсошон, ҳамсабақҳошон. ин ду кас дар саҳна буданд. онҳо номҳои ваёя дод зада, қарсак мезаданд ҳамсабақҳошон. ин ду кӯдаке ки дар якум ряди толори театр нишаста буданд: моҳбайкар, ман гуфтам ой худо, гуфтам бубинед, меҳру муҳаббати кӯдакона бениҳоят. ва ман шукр мекунам ки дар байни кӯдако мухлисони ман, не, мухлисонам зиёд ҳастанд. мухлисонам зиёд ҳастанд. ба наздикӣ мана ҳамин рӯз як бача чанд рӯз менавист: Собирҷон аз ноҳияи Вахш, ҳоло дар шаҳри Москва кор мекунад.
вай хоҳишу илтимос кард ки апаҷон ман мехоҳам ки шумо хонаи мо равед, меҳмон шавед. гуфтам хонаи шумо куҷо ба? гуфт ноҳияи вахш. гуфтам додира паш бениҳоят дур аст. ман худам дар Москав ҳастам, вале ду писари ман мухлиси ашадии шумо ҳастанд. орзуи онро доранд ки мегӯянд ҳамин момаҷонамон каме биёд мо бинемаш. бубин Рустамҷон, ман фикр мекунам вақте ки кӯдакон нисбати ҳунари ту инқадар меҳр доранд, тасаввур кун онҳо вақте ки бузург мешаванд дар анҳамин хотираашон ман мемонам. дуруст. шояд ман имрӯз бошам пагоне, аммо дар хотираи он кӯдакон ман мемонам. ин барои ман аз ҳама тӯҳфаҳои дунё ва худо ки боз ҳам арзиши бузургӣ дорад. беҳтарин. ман фикр мекунам ки амо ду ҳодисае ки аҷибе ки буд шумо лакай қисса Бале, кардед. бале, интихоби суол аз шумо. Так. чаро ягон саолҳо намесӯзанд? саволи аҷиб. моҳпайкарро зиёд дӯст медорам. лозим шавад ҷонамро фидояш месозам. агар бо ман рафту омад кунед, ҳар чи лозим бошад бароятон тӯҳфа мекунам. ин савол аз куҷо? ин савол аз номи Собирҷон аз шаҳри Данғара. Собирҷон аз шаҳри Данғара. бале, мухлиси шумо. ха. ин ба фикр мекунам ҷавон нест ва сину солашон каме боло ҳастанд, мухлиси шумо ҳастанд. акои Собир агар моро тамошо карда истода бошед, мо ҳамон смс ки шумо махсус ба телефони ман равон карда будед, мо махсус аниқ ҳамин дуруст меохад. албатта дуруст аст. ва ба акои Собирҷон чӣ гуфтан мехоҳед? ташаккур албатта барои меҳру муҳаббаташон, ташаккур барои лутфашон. агар Собирҷон ба Душанбе ташриф оваранд, агар бениҳоят маро дӯст доранд, як тарабхонаро интихоб кунам не тарабхона не ҷона, ман он қадар дӯстдори тарабхона рафтан, шиштан ман ин қадар дӯст намедорам. ягона чизе ки ба театр оянд, бо гулу гулдаставу бо гулу гулдаставу бо ягон ширинӣ. ана ҳамин аст дӯстдории мухлисон барои ман. ман боварӣ комил дорам ки акои Собирҷон бо як доне бо даҳҳо гулу гулдастаҳо ва шириниҳо ба табрики шумо меоянд. фарду ҳатман биёед. интихоб кунед. хоб қутиро интихоб мекунам. порчаеро аз филме қисса кунед ки то ба имрӯз дар даҳонатон он ибораҳо нишастанд. шумо филме ки дар арӯси замонавӣ ном дошт, филми албатта Набиҷон Пирматов, ва дар он ҷо ибораҳое буданд ки то ҳол дар хотираи анамо кӯдакону миёнасолону калонсолон нақш бастаанд. аз он ҷумла суханҳое ки Сабрина мегуфт, суханҳое ки Давлатмоҳ мегуфт ва суханҳое ки шумо мегуфтед. нахуд ки ягон тая дар хотиратон омода бошад. оз дар хотирам биёрам кани. ин ки ин аҷина аз куҷо пайдо шуд? фақат ҳамин аҷина дар ёдам. медонед Рустам, ибораҳо хеле зиёданд, яъне бисёртар ҳамин ибораҳое ки як ҷумла ду ҷумла ман ҳамихел ва мисол агар монологи дуру дароз бошад шояд дар ёдат хотирмон истад, аммо оне ки ҳозир меравад ё ки ман як иборае ки дар филми Қасри ғам буд ки духтарои ҳозира шаб меоянд ба мисли инкубатор шаб меоянду паго тухм мебароранд. яъне инам аллакай дар даҳани узри зиёд, ҳатто комментҳои зиёд киста бале узри зиёд ки даҳан гуфтам, аллакай дар хотираи мардум ҳаминам нишастааст. албатта. интихоб аз кист? ман мухлиси ашадии моҳпайкарбонуам. дар бештари филмҳо ва клипҳо он касро дар нақши зани тундгап мебинам. агар ман келини хонадонашон шавам, бо ман ҳамчунин рафтор мекунанд, илтимос ба саволам содиқона ҷавоб диҳед. мафтуна. ин келини шумо шудан мехоҳад? бачаҳо оиладор неми? бачи бузургиам оиладор аст, бачи хурдиамро фотиҳа кардаги ҳастам. мафтунахон дер кардан? мафтунахон дер кардан, афсӯс. агар келинам мешудану агар келине ки 10 та ҷавоб диҳад, албатта ки баъд 10 та ҷавобаш 30-40 та мегардад аз тарафи ман. ман барое ки нағз намебинам аз тарафи ҷавонҳо, новобаста аз он ки вай келинам аст, фарзандам аст, яъне ҳамкорам аст, агар аз ман хурд бошад, ман ноҳурматиро нисбати калонсолон дӯст намедорам.
یعنی ببین رستم جان ما رو همین گونه تربیت کردگی هستن که وقتی که کلان در اومد حرمت و احترامی او رو پاس داشته از جایت میخیزی سلام میکنی انخل هست چی بچه باشد چی دختر ولی حاضر ان همین رفتارها کم شده است یعنی ناحرمتی نسبت کلانا زیاد شده ایستاده است من نمیدونم سببش در چی یک زور اون کلان حتی نسبت پدرای خود ناحرمتی میکنن حتی نسبت مادرای خود ناحرمتی میکنن یعنی که کاسته شوی دیده میشه بله ولی ما که در تئاتر کار میکنیم کوشش میکنیم که نمایش‌های روی صحنه آوریم که جوان‌ها آموزند البته عبرتیشان شد البته برای اونا باید عبرت باشد یعنی مفتونه خان ناامید شده مفتونه جان ناامید شد افسوس میخورم مفتونه جان اگر سیوم بچه میداشتم حتما خودتا کلیم میکردم خب مرحمت انتخاب از من رستم جان اوه سوال در انتظار رو به فکرم گرفتی اوه خانمی خیلی خونه زیر این عباره ها با صدای بلند نقش بازه ای بچه اگر فهمم که یک باری دیگر از پیش راه همه برایی روزت رو سیاه میکنم فهمیدی؟ زیر این عباره ها زیر همین جمله ای که خوندم من شما ای بچه اگر یک باری دیگر از پیشم برایی روزت رو سیاه میکنم فهمیدی من با رستم جان یادت به هست که ما قطعا در یک کلیپ همکاری داشتیم و آنجا یک صحنه بود که این گل قطعی نزد دختری ما میبیده از پیشش من با این گل گیرو اوسنشا خودت میدونی باید چیکار کن در یک جا چه من در همون لحظه ترسیده بودم از شما و حتی باور میکنید تماشابین عزیز این چیز دروغ نبود ریالی بود من دیروزک همین خونه‌هایی که سنگ بر زده بودم نو زخمشون رفت باور میکنید چون من ضرب سخت خورده بودم تو فهمیدی که کاری هنرمند چگونه است چقدر مشکل بود من چقدر مشکل بود دست برداشتی فهمیدی خیریت خب سوال در انتظار رستم جان در این قوطی سحرناک میوه است اگر نام این میوه را دانستید شما از جانب برنامه روبرو صاحب مکافات با مبلغ 200 سومانی میگردید اگر ندانستید این مبلغ رو بو میدید روزی هستید روزی هستم البته من میخوام که موپایکر در این بازی باخت کنن و مبلغی که در اینجا گفته شده است نصیبشون نگردد نیکی میترسم نصیبم نگردد چی خیلی نصیبم نگردد 200 سومون من گودانم میلیون باشد در اینجا من مجبورم که بعد از برنامه با مهراب دست به گریبان شوم چی با دست به گریبان میشی آخر ما میسوزیم سوخته 200 سومون پول می این بازی است و اگر شما توانستید جواب گفته ما راضیم که بدیل کشاد اون رو به شما سپاریم انتخاب از شما اگر در همجا من میوه یوبم تو من با 1000 سومون میتی روزی هستی؟ اگر شما نیابید چی؟ من تو با 200 سومون میتیم میشه؟ شاهیده شما؟ تمام خیلی خدا جو من امروز معاش ما گرفته بود معاشت امروز میرد خطی من با فکرم ممکن مرسم البته اگر قوطی 4 کنجه باشد در این قوطی میتواند انار غنجد میتواند سیب غنجد میتواند ماندارین غنجد میتواند اپلسین غنجد میتواند بانان نمی غنجد با چی؟ نوک غنجد من میترسم که 1000 سومون است شویزم تماشابین عزیز اگر من سوختم حتما با کیوی کشتو که من شما پرتوی از بویش میفهمیدم چی است نمیشد که تو کشوی من کم قد نه این ممکن نیست شرط است شما باید شاید در اینجا از وزنش میدونید با چی مانند است از وزنش ماندارین با اپلسین کیوی بمونند وریانت آخری شما کیوی شما مطمئن هستید که انیق اگر ماندارین باشد چی ماندارین وریانت آخر وریانت آخر 1 2 295
3 киви Да. мебинем Ай! мандарин эохивай Киви! Рустамҷон, Буварникин мупайкар. 1000 сомона ка хушрӯ карда дар лифофа мону дастакам ба те. ман метарсам ки маро инфаркт наза бошад. Инфаркт намезанад. Барои 1000 сомон оли чи кас намурдааст. Туям намемурӣ. Биё. хай ман аз хазинаи канали Меҳробпуро ба шумо 1000 сомон метиҳам ва баъд аз барнома ман маҷбурам ки аризаамро навишта аз ин ҷо равам. Куҷо мерӣ? охир 1000 сомон каналро вай кардам. Банкрот кардӣ? банкрот кардам. ва ин аз номи мо агар хоҳед ҳисоб кунед ва тамошобини мо бовар кунанд ки дар ин ҷо дар ҳақиқат 1000 сомоне аст. Не, 1000 сомон аст. Тамошобинони азиз бовар кунед. Ва ин конверт гапаша бад мегӯям. соли охир мондааст. шумо интихоб мекунед ё ман? Бе ман интихоб кунам. марҳамат. Ягон савола ман нашудем. бисёр хурсанд гаштам ки моҳпайкарбону ягон суолро оташ назадам. зеро ҳама суолҳо писандашон ҳастанд. мегузарем ба саволи охир. Дар бештари озмунҳо шуморо довар интихоб мекунанд. Агар миёни сарояндаҳои машҳур озмун эълон шавад, садои киро маҳкум мекардед? оҳо азбаски суолу ҷавоби мо рӯбарӯ аст ҳарчиро бояд шумо Ман ҳақиқат гӯед. ҳақиқатро мегӯям. Агар медонед сарояндае ки зинда хонда натавонад, имрӯз ҳама сарояндаҳои мо қариб ки зинда хонда наметавонанд. на ҳама. на ҳама. На ҳама. Ва ман чандин борҳо ҳатто яъне дар сомонаҳои иҷтимоиам дидагӣ ҳастам. Зинда хондан осон нест. ман то ҳол надидам ки шояд буданд сарояндаҳое ки консертҳои зинда бо овози зинда ташкил мекарданд ва иштирок мекарданд. ман ба онҳо ду дастамро бардоштагӣ ҳастам. Овозашон зинда ба қувват чунин форам ҳастанд ҳамин гуна сарояндаҳо. аммо сарояндаҳое ҳастанд ки овоз надоранд, фонограмма мехонанд. яъне студия рафта онҷо звукорежиссёро овозакашонро тоғрӣ мекунанд, оно баъд сар мезананд. ин нодуруст аст. ин нодуруст аст, чун ин гуна овоз як рӯз не як рӯз гум мешавад. мухлисро яку як бора пайдо карда наметавонам. ин гуна овозҳо. ман барои аввал агар аъзои ҳакамон мешудам дар чунин озмун, албатта ки бо овози зинда санҷиш медодам. яъне бо овози зинда як суруде бихонад. ин гуна сарояндаҳо кам ҳастанд ҳозир. бовар кунед. ман савол ба ҷавоб додам, Рустамҷон? Алло. бовар мекунед ту хобат бурдӣ ман чи? то ба ҳол аз ҳамон маблағе ки аллакай ту барои маблағ мефаҳмам. ғамгин шуда истодам. ҳамдардии маро қабул шумо аллакай ба кун, савол баче. ҷавоб додед. ман ба савол ҷавоб додам, шумо дар маблағ буд. тамошобини азиз, ин буд барномаи рӯбарӯ аз канали Меҳробпуро. меҳмони барномаи мо буданд як тан ҳунарпешаи бисёрам қашангу зебо, ҳунарпешаи бисёр ҳам ҳамаи мо шумо дӯсташ медорем, моҳпайкарбону ёровар. саломат бошед. барномаҳои мо бо ҷолибтарин суолу ҷавобҳо дар навбат ҳастанд. моро пайгир бошед. таманниёти охиринро мешунавем аз забони моҳпайкарбону ва баъдан хайрухуш мекунем. азизонам, мухлисонам, дӯстдорони ҳунари театрии синамои моҳпайкар Ёрова ва инчунин мухлисону дӯстдорони канали Меҳробпуро, ташаккур барои ҳамаатон, ташаккур барои он ки бо мо ҳастед ва бигзор доимо сеҳату саломат бошеду доимо табассуми шумо ҳувайдо бошад. ҳамаи шумоёнро дӯст медорам. хайр.